ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Хонатеҷе. Дӯстон азиз, боз дар ҳамин навор имрӯза мо якчанд намуди хонаҳо, заминҳо, квартираҳо, технико, аппаратҳо қабул кардем, ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ заминҳо, хонаҳо, мошинаҳо, квартираҳо, технико дошта бошед, дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯштам мегузорем. Ирӯз 25 июни соли 2024 1000 рубл дар бонки Эсхата 121 сомонияй. Ирӯза видеонаво бо диққат тамошо кунед. хонаҳои фурӯшӣ ҳастай, квартираҳо ҳастай, заминҳо ҳастай. Аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Фирдавсӣ, аз ноҳияи Восӣ ҳам ҳастай. беҳтарин хонаҳои арзон, як када хона дар кор, як пада замин хона дар корай. Дар ҳамин навор имрӯза ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе дар ҳамин навори мо ҳозир лайкҳоро ҳатман занен, дар канали мо подписатсия кунед. Ана ки навора бачаҳо сар мекунем. мегзарем ба якум мағозаи фурӯшӣ. магазини фурӯшӣ ҳастай, ки дар ноҳияи Калхозобод. Нархаш бо маслиҳат. барои тамос рақамҳои 31 31 32 40 занг бизанед. ана ҳамин магазин мега яъне ки бояд дарҳол савдо карда шавад. гирдвараи магазин одамо беҳад бисёранд. хулас савдо айрӯи миллионай срочна сумдаркор мефурӯшем меган. ина бачаҳо занг бизанед, маслиҳат кунед. магазинхаро ина айрӯи миллион кортона кадам бигирен. мағозаи фурӯшӣ ноҳияи Калхозобуда хулас қарор дора бачаҳо азиз. зангават ка чахчах кунед, магазина срочна бихарен дӯстон азиз. ҳамин якамон боз чӣ дора, яъне ки тестайёри фурӯшӣ ҳам дорад. дар бари ҳамин магазин тестайёри фурӯшӣ ноҳияи Калхозобод. нархаш бо маслиҳатай. ина лави трасса. одамо бисёр мераванд меянд. хай хулас ҷое ки одам бисёрай, савдо айрӯи миллионай бачаҳо. занг бизанед, аз номи канали мо Хонатеҷе бо шумо ягон зум скидкаи гарани мекуна. ҳамин қа ки нархи магазин, нархи ҳамин тестайёр ҳардаш бо маслиҳат суҳбат мекунем, маъқул боша метавонем мега бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. ассалому алайкум бародарои на телевизорҳои фурӯшӣ омаи дар Торкистон дар восия дастафка мебарем Душанбе Қирған Данғара восия Кӯлоб Москва ки Samsung Android 13 дора, ина дута пул дора. пачка омаи на иш рабочая 10000 размери 32, иш размери 45 айна. Кадом мегира иш компютери домашняя. На компютер домашняя қати блок шайна. 2,5 ай. На блокаш ҷои дута дист дора, и блокша қати видеовизов камера ҳамач дора. иш размери 32. ина ҳуй мекунем, оз телевизора мебинем бародаро ждат кунем. 2 сол гарантӣ, нави пачка дар ҳолати хуб. зан номери телефон +7 977 718 25 182 28 58 58. на бародарои ҷон телевизор на Android 13 ҳама чиз интернет, YouTube ҳама чиз қатӣ мешавад бародарҷоно. ина бародарои ҷон тамошо кунед. пачка кадом мегирад, срочна замина 3 телевизора. зам занем бародаро 100%. мегзарем ба сеюм эълони ирӯза дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастай, ки дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобуда қарор дорад. духонака масоҳат 13 сотих бо нархи 250 000 сомонӣ савдо карда мешавад. ана ҳамин хона бояд дарҳол чӣ шава, савдо шава. рақамҳои WhatsApp 889 ёки WhatsApp 31 занг бизанен. баня ва аловхонаву ҳоҷатхона дора. 2 дар хона, яъне ки ва долон. хонаҳо 5/3. дидесен кадом ҳолат қарор дорад. ремонтҳои бад нестай. гирди хона маҳкам нестай, яъне ки як параш оғил дорад. 15 метра оғил дорад. навес дорад. хулоси гап, дарвозаи хона дар бари раҳ қарор дорад. инами хона 250 000 сомонӣ меганша 13 сотих масоҳат дорад. занг бизанем бачаҳо, маъқул боша, срочна шуда, яъне ки мефурӯша меган. касе ки мехара успед карда
бигираш бародар азиз. Инами хона ҳай. Фақат нафаре ки хона хар ҳастин ҳамун нафаро хоҳиш кардан ки занг бизанен, илтимос беҳуда акада нороҳат накунед дӯстон. Канкарини хона хар бошӣ, ина нигоҳ кунем баранги полни навеса ҳоҷатхонаву бания ҳамаш рафтагӣ хона хулас барои зиндагӣ кардан таппа тайёрай муомила кунем бачаҳо. Мегзарем ба чорум эълони рӯза. Замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Вахш масоат 8 сотиқ бо нархи 37000 сомонӣ савдо карда мешавад. барои тамос рақамҳои 935 ё ки WhatsApp +7 931 да занг бизанен, масъалат кунед. наздикии бозори Гулистонда қарор дорад. дорои 8 сотиқ ҳуҷҷат дора, об свет доимӣ ҳаста мега. нарх 37000 бо савдо дора, яъне ки пул дар корай. мактаби Садиқ бунгоҳи тиббӣ қариб 1 километр дурай. лави раҳи Гулистону Вахшай дӯстон. ин ҳамин маълумот оиди ҳамин замин. хулоси гап ки ин ҷойбори об, ҷое ки об аста, зиндагӣ ҳаста бачако. 37 савдо дора. аз номи канали мо фақат хона ТЖ занг бизанен, бо ягон сум худохоҳад скидкатон мекунам бародар азиз. фақат нашоти ҳар як замини хона бачако конкретни ҳамин навора тамошо кунен. маълумотоша ҳар як чахад мерасонам. яъне ки маъқул кушид баъдан чо кунен, зангат кунен, маслиҳат карда бигирен шам. навори хона ТЖда лайкора ҳатман бизанен. дар ҳамин канали мо хона ТЖ подписатсия кунен. канали асли мо бо номи Саодо ТВ 28 қариб 29000 подписчикай дар омаву ҷамъ маъқул боша тамошо кунен. мегзарем ба панҷум эълони рӯза. квартираи фурӯшида ҳастае ки дар шаҳри Душанбе 7 ахтарда қарор дорад. поёни корвон дукомната 50 метри квадратӣ якум этажда қарор доштааст. 380000 сомон мега бо савдои гизала мешавад бачако. WhatsApp шон 909 ё ки WhatsApp 972 метавонен занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. маълумотҳои квартира гӯш кунен. поёни корвон доми 3 этажа, аслан хона дар якум этаж қарор дорад. яъне ки 7 ахтарда ҳастай, сексия якум этаж, дукомната 50 метри квадратни. пешушда ҳамаи чӣ ҳастай, бозор ҳастай, балниса, мактаб, гимназия ҳастай. хулас ремонти хона навай, ҳамаи чизу чорақатӣ ки савдо карда мешавад. занг бизанен бачаҳо, чахчах кунен, маъқул боша бигирен дӯстон азиз. мегзарем ба шашум эълони рӯза. оҳан мехарем бачако. оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ, коробка аз 1 сум 30 дирам то 1 сум 80 дирам, коғази сафед 2.5 то 4 сум мехарем, кондисионер 300 то 600 сум мехарем, зил газ 53 то 12000 сум, камаз мошини калони майда мехарем, караоти дар тиреза мехарем, холодильник аз 200 то 700 сомонӣ, тунка 1 сум, алюминий 7 то 13 сомонӣ, мед ай 6 сум сар мешавад. аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. тамоми чизи кӯҳна мехарем. дар WhatsApp нависен. салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пурра бо WhatsApp бачако поделитса кунен. касоне ки оҳан дорад занг занен, маслиҳат кунен, мегира бача азиз. мегзарем ба ҳафтум эълони ирӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб. мега ку Чорбоғи боло, Чанор, Баланда яшера ҳамҷа бачако азиз. 3 комната, масоат 4 сотиқ бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. ана ҳамин гуфтиам мардак састани бояд дарҳол чӣ шава, савдо карда шава. рақамҳои 906 16 281 WhatsApp дора. соли сохтаи хона мега 2017 сол. хона 3/6 хонаи дигари 3/3, свет об дорад, мактаби масҷиди магазин ҳаст, беморхона ҳаст, аптека ҳастай. ремонти хона чӣ хеле ки десен дар навор бачаҳо, яъне ки созай миёнай кредит дода намешавад, муомила дорад дӯстон. мегзарем ба ҳаштум эълони рӯза. мошини гавнавоз ҳастае ки заказ карда мешавад, нархаш бо муомила. адрес ноҳияи Ёвон, любой ҷо мерова. мақсади мошин яъне ки ҳоҷатхонаҳои шумо пир шидагӣ бошад дӯстони азиз, ҳамин якка дар рақамҳои 935 ё ки WhatsApp +7 занг бизанен.
рафта ҳуҷҷатхонаи шуморо яъне ки тариқи шланг пони тоза карда метиҳанд. лӯбоҷо хулас мераванд, нархошон бо маслиҳат, бо нархи арзон. ина занг бизанен аз номи канали Хонатеҷа 1% чихелай. ина ҳамин мошини гавнавоз хулас дар хизмати шумо ҳастад дӯстон. мардуми сарбаланди ёвон ҳамиҷаен лайкора занед, нависен ки мо дар ҳамиҷа тамошо кардастем, ки фаҳмем ки ҳастаи бачаҳои ёвон ки моро тамошо мекунанд. мегзарем ба нӯҳум эълони рӯза. замини фурӯша ҳастае ки дар ноҳияи Данғара деҳаи Очовар ки бо нархи 40,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. масоҳат 6 сотиқ замин. ватсапшон ахираш 3183. қаророш тайёр шидестай мега. дар наздикиш мактаб балниса ҳастай. замин дар кансаи кӯчада қарор дорад. 6 сотиқай 1 ресанг дора. ҳуҷҷато яъне ки тайёр гуфтасе қаророш тайёр шидестай. кӯчаҳо дар об гузарондагӣ тайёрай. муомила дора бачаҳо. занг бизанед, рақамҳои ватсап шунда чахчах кунед, маъқул боша бигиред, мардум нигоҳ кунед зиндагӣ кардастанд. мегзарем ба 10 эълони рӯза. хонаи фурӯша ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Бустонда қарор дорад. ноҳияи Вахш, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Бустон бачаҳо. маълумотҳои хонаро бо диққат гӯш кунед. 10 сотиқ замин, 3 дар хона бо нархи 170,000 сомонӣ савдо карда мешавад. ватсапшон 938 занг бизанед. 1 калидор дора. кухни, баня, ҳуҷҷатхона дора. алловхона дора. дар назди раҳи Калони ноҳияи Вахши ҷамоати Истиқлоли деҳаи Бустонамба қарор доштааст. дӯстон азиз, ина метавонед худотон бо маълумоти пураша ватсапшон 36 да занг бизанед бигирен. ҳамин наворои Хонатеҷа шумо да маъқул ҳастай нестай бачаҳо? агар ҳамин наворо маъқул боша, далши навор яъне ки бикунем. набоша агар нависен ки Хонатеҷа маъқул нест, мо рекламата тамошо намекунем. мегзарем ба 11 эълони рӯза. хонаи фурӯша ҳастае ки дар ноҳияи Данғара ҷамоати Исмат Шариф 1 деҳаи Ҷарбулоқда қарор доштааст. 3 хона, 8 сотиқ масоҳат, нархаш 170,000 сомонӣ. ватсапи асосӣ 880, яъне ки ватсапи дуюм 00433, ватсапи сеюм 908 00402, рақамҳои дастӣ прямои дар Тоҷикистон 907 54 21 29 да занг бизанед. ана ҳамин хона бояд чӣ шавад? дарҳол савдо карда шавад. мактаб 60 метр, масҷид 120 метр, раҳи поездай, на яъне ки лави раҳи поездай. хонаҳо 3x6, обши хонаҳо 9 та ва калидор, аловхона, кухни дора, доғил дора. касоне ки мехара ана ҳамин мурғора яъне ки маслиҳат мекунед, ягон сумбута мега қариб 200 та мирғи чӯҷаву ҳундук пундук аст бача. зангават ка масла кунед, яъне ки мешдай боз чӣ шава алишам мекунад ба ягон мошини караван боша, яъне ки болош сумон бутан мега сум дар корай алиши вариантам ҳастад дӯстон. занг бизанед, чахчах кунед, маъқул боша хонара срочно бихарен ша. дар ҷа навори Хонатеҷа тамом мешавад бачаҳо. ҳатман ва ҳатман лайкотонро бизанед. яъне ки мо дар YouTube боз канал дорем Саудо ТВ. нависен дар YouTube поистен 28 қариб 29000 подписчик ҳастай. дар оҷа боз хонаҳо навор мекунем. маъқул боша агар касоне ки хонахар ҳастанд уҷадам даромад тамошо кунед. фикр мекунем навори Хонатеҷа ҳамирӯзаш беҳад навори зур шид. лебои хелчиза реклама кардем бари шумо, то мирғу аппарату оҳана тинкаву салафана рекламатон кардем бачаҳо. хулас навор тамом мешавад. дар комментария ҳатман фикротон нависен, аз куҷо то чанд сума хона замин дар ко пешниҳодтон мекунем иншоалло. лайкора ҳатман ба ҳатман бизанен. чизе ки шумо да боша замин, мошин, хона, квартира дар ватсап роӣ кунен, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. хоҳишай ҳаматон бачаҳо пабраст ки навори мода ҳатман ва ҳатман лайкотонро бизанен. дар канали мо подписатсия кунен. бовар дорам ягон хонаҳай, ягон заминай, ягон квартираҳай ай канали Хонатеҷа шумо иншоалло меёвен. боқӣ дар амони худо. хайр бачаҳои азиз.